дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чандсолаҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торикистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торикистон сафар мекунанд. Аз умми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чандсолаҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз умми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали Саудо ТВ, мардами ютуб, мардаме ки моро бори аввал тамошо кардем. шумо созен одамое ки дар ғарибӣ ҳастен, апашкое ки хона мехоҳен, ҳама каса созен хубен. ирӯз 28 ноябр, моҳи ноябрам тамом шид, соли 2024 май. ирӯза наварда дӯстони азиз, як дона хона дар Русия ҳастае ки нархшам конкретни нарха, медонен. то охир тамошо кунен, бовар кунен, гареми зурай. касе ки мегира ошшава успет карда бигирен. барои реклама муроҷиат бикунен. замин дорен, хона дорен, мошин дорен, квартира чизе дорен, дар WhatsApp рӯй кунен, навори баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем. мақсад хонаҳотонро метавонен хидмон рафта видеонавори фасон кунем, как дизайнери хидмон. мақсад хидмон рафта навор кунем, боз зурибат мешавад. агар натонен хито рӯй кунен, навори баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем. анаи хона дар Московский област, райони Павлода қарор дорад. 8 сотиқ замин масоҳати умумии хона. хонара ба пеноблок бардоштагианд. обши 2 этажай 6 дар хона. бо диққат маълумоташа гӯш кунед. рақамҳои дастии Тоҷикистон, рақамҳои дастии Русия прямоям кор мекунад, ёки рақамҳои Русияам WhatsApp ҳам дорад, ёки WhatsApp-и дуюмиам +7 930 ахириш 0098 метавонен занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. маълумотро гӯш кунед. хона 2 этажа, обши 6 дар хона, якум этажда 2 хона кадагиай, кухни, гостевой, ҳоҷатхона, ванна дорад. хонаҳо боша ҳамун хонаи якумги этаж 4 ба 3.5. ду хонае ки дар якум этажай 4 ба 3.5 дӯстони азиз. ана дуюм ошина боша дӯстони азиз, дуюм ошина боша иборат аст 4 дар хона дорад. хонаҳо 4 ба 3.5. ҳамчунин гардеробам дора мега. дар назди хона дута санатория. ака хелаки дар Россия ҳамаи ҷо ободай. ҳамин территорияе ки ҳамин хона ҳастай, тоҷико беҳад бисёранд. метавонен бигирен, зиндагиро сар бикунен. назди хона мега дута санаторияи хубам дора. озера дора, мактаб, духтурхона дора, маршрутка, ҳамаш автобусҳо низ мегарданд ва дигар намуди таксиҳоам ҳастай дар назди ҳамин хона. хонаҳо мега ҳамаш тирезаҳои бо сифати баланд ва ба сеткаҳош. мақсад мондагиай. ҳама хонаҳо мега пол, потолок, перегородкаҳош утеплит кардагӣ. хоб ба ғайр аз хона мега боз як савнаи дуошёна ки ҳамин хонада дохил мешавад дора. якум ошёнаи савна раздевалка, дуюм ошёна мақсад комнатаи 6 ба 3 дора. беседкаи калон ҷойи нишаст иборат аст, барои 20 ҷойи нишаст дорад. ин ҳамин хонае ки дар видео дидем бачаҳо. чӣ хеле ки дидестен дар кадом состояние қарор дорад. хоб хона ба пеноблок бардоштагӣ, болош пони маҳкам фасон, боз як сауна дорад. хулоси гап дӯстони азиз, ҷойи беҳтарин барои зиндагӣ кардан тапа тайёракай. ҳамин касе ки мақсад ҳамин хонаро мехара, метавонем алишам бикунем мегӯянд. бисёре бачаҳо ҳастанд ки мисол дар Тоҷикистон алиш мекунанд. хеле маслиҳатҳо қатъиан алиш мекунем. алиши боша мега душанбеда ҳамун квартираҳо боша, агар 3 ҳуҷрака квартира боша, агар ёки хонаҳо боша, агар нашоти ин масъала ҳам зангмон бизанен, боз маслиҳат мекунем. лайк бизанен, чанд қа метавонем бачаҳо лайк бизанен, поделиться кунен, подписаться кунен. агар хоҳем хеле хонаҳои мақсад живоинавор зиёдтар боша, агар чанд қа дастгирӣ зиёд шид, мо ҳам ҳавасманд мешем рафта хонаҳоро хидмон навор мекунем да
бари шумо пешниҳод мекунем. Албатта ки хонаҳои арзон боз зиёдтар мебинем. Аз шумо ҳеҷ не, ам як дона лайк, подписатсия кардагитон бачаҳо барои худтонае. Вақте подписатсия карден, ҳамун зангулаша висекнен, автоматик навораи мо шумода меравад. Нигоҳ кунед чӣ хел хонаҳо замонавӣ, фасон, зур. Беҳтарин зур, ҷои зур мақсад местаи беҳтарин дар қарор дорад мега хонамон. Срочно не ки касе ки мехара, срочно мефурӯшем ша. Масъалаи нарх шу бачаҳо азиз. Нархи ҳами хона боша 8 миллион рубл. 8 миллион рубл ҳозир рублам 96 сомонай. Чанд қа мешавад ки? 800,000 сомонӣ, ҳамхела 800,000 сомонӣ да ҳамира мефурӯшам ба сумми тоҷики. 800,000 ба доллар ки хитон чӣ кинен? Ба калькулятор буронда бинен чӣ қадар мешавад. ҳамроҳи соҳиби мулк маслиҳат кинен, бигирен ша. Аз мо як навор кардан, аз шумо тамошо карданам маъқул боша бигирен. Ҳамин навора дӯстотон, бародаротон ҳастанд ки мисол сумдуроам бисёранд, падилисаш кинен, мақсад роҳишон кинен, может ваё бихара, может худтон бихарен дӯстон азиз. Хулоси гап, ҳамин хел роҳӣ кардан, ин ҳами состояние кардагӣ, ҳамаш қонуну қоидааш қатъӣ ба пеноблок хонара бардоштагӣ. Хонаҳоам мақсад майда мадане, хонаҳо калон, фасон, ҷои зиндагӣ удобне. И тарафаш мақсад сауна дорад, боз у тарафашта метавонен кайфият карда мақсад жид кинен дӯстон. Худотон бо маслиҳат карда рақамҳои WhatsApp дастӣ 4 номер мондем, ҳамроҳи соҳибмул маслиҳат карда бигирен. Чанд қа метавонен лайк монен, чанд қа метавонен поделиться кинен, подписаться кинен. ҳамин наворои Саудо ТВ баҳри шумо ҳай. ирӯза навор дар ягон хонаи соз наёфтен, навори баъдина, навори пешна нигоҳ кунен. баъдан дар комментария нависен аз куҷо то чанд сомона шумо дар мисол хонаҳо дар кора, аз кадом территорияҳо дар кора, ҳамаша нависонда монен. Мо фикротонро ба назар гирифта аз рӯи комментҳои шумо дӯстон азиз навор мекунем. Нашоти хона 8 миллион дар Московский област, райони Павло, 8 сотиқ замин, 6 дар хона, нархш бошад 8 миллион мега алиши ба хонае ки дар Тоҷикистон бошад, Душанбеда боша, квартираи сехонага боша бо хубтаракай. худотон маслиҳат кинен, зиндаву сарбаланд бошен, лайк, поделиться, подписаться кинен. боқӣ дар амони худо то навораи баъдина дӯстон азизман.